дуруд бинандаҳои азизу арҷманд ва хуса онҳое ки ҳамеша пайгири барномаҳои телевизионии диёр ҳастанд ва инак барномаи шуми диёр аст, меҳмони кошонаи якояки шумо ва имрӯз мо суҳбате дорем сари мавзӯи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии 2020 ва дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд Неъматов Ромиш, корманди бахши минтақавии маркази миллии тестии назди президентии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғд. Ва сароғоз шуморо хушомадед мегӯем. Умуман мегуфтед ки то имрӯз аз ҷониби маркази миллии тестии назди президентии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахши минтақавӣ чӣ корҳо ба анҷом расонида шуд? Ташаккури зиёд. Боиси зикр аст ки имсол соли ҳафтум аст ки низоми имтиҳонҳои дохилшавӣ ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон раванди ташкил, роҳандозӣ ва идораи он аз ҷониби маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва роҳандозӣ шуда истодааст. Бахши минтақавии маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд вобаста ба марҳилаҳои низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ як қатор корҳоро марҳила ба марҳила ба анҷом расонда истодааст. Имрӯз раванди корҳои таблиғотӣ, иттилоотрасонӣ ба идома дорад. Вобаста ба корҳои иттилоотию таблиғотӣ аз ҷониби маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таблиғгарон дар 28 нафар таблиғгарон дар сатҳи шаҳру ноҳияҳои вилоят омода карда шуданд ки имрӯз дар шаҳру ноҳияҳо ба хонандагон, хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ корҳои фаҳмондеҳӣ ва иттилоотрасониро бурда истоданд. Дар ин баробар аз ҷониби маркази миллии тестӣ маҷмӯаи саволу масъалаҳои тестӣ бо фарогирии зиёда аз 55 000 қариб 55 000 адад маҷмӯаи саволу масъалаҳои тестӣ, инчунин роҳнамои давталаб қариб зиёда аз 10 000 адад, ҳамчунин китобчаи тестӣ вобаста ба қисми имтиҳонҳо зиёда аз 16 000 адад, қариб дар маҷмӯъ зиёда аз 80 000 адад маҷмӯаи маводҳои методии иттилоорасонӣ ба хаткунандагон ва шахсони масъуле ки корҳои ба ин низом ҷалб шуданд тақсим карда дода шуд аз ҷониби намояндагони маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳамчунин дар ин баробар гуфтем аз ҷониби дар ҳар як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ омӯзгорони алоҳида аз ҷониби таблиғгароне ки гуфтем ки дар шаҳру ноҳияҳо аз ҷониби маркази миллии тестӣ омода карда шуданд, онҳо омӯзиш дода шуданд ва ин омӯзишро онҳо дар ҳаҷми 9 соати дарсӣ ба хаткунандагон омӯзиш медиҳанд. Ташаккури зиёд. Аз 1 март шурӯъ мешавад давраи бақайдгирӣ ва давраҳои дигари низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ. Умуман шарҳ медодед барои довталабон ки бояд ки онҳо чӣ гуна гузаранд аз ин марҳилаҳо? Хоб, ташаккури зиёд. Чун яке аз марҳилаҳои муҳимтарини маркази миллии тестӣ ин марҳилаи бақайдгирӣ маҳсуб меёбад ки имрӯз аллакай мо нуқтаҳои умуман дар вилояти Суғд дар миқёси вилоят 11 адад нуқтаи бақайдгирӣ таъсис дода мешавад. Ин ҳам бошад 2 нуқтаи бақайдгирӣ дар шаҳри Хуҷанд, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нуқтаи бақайдгирӣ, дар шаҳри Конибодом, дар шаҳри Исфара, дар шаҳри Панҷакен, шаҳри Истаравшан, ноҳияи Ашт, ноҳияи Деваштиҷ, ноҳияи Айнӣ. Инчунин дар имсол бори аввал дар ноҳияи Спитамен нуқтаи бақайдгирӣ таъсис дода мешавад ва довталабон имкон доранд ки шурӯъ аз дар давраи бақайдгирӣ аз нуқтаҳои бақайдгирӣ аз қайд гузаранд. Ҳамчунин дар пешбинӣ шудааст ба роҳи хаткунандагони ноҳияи Мастчоҳ, ноҳияи Зафаробод ва ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ нуқтаҳои бақайдгирии сайёр ки намояндагони маркази миллии тестӣ дар худи ҳамон ноҳия рафта довталабонашонро дар як фосилаи вақт аз қайд мегузаронанд. Марҳилаи асосии бақайдгирӣ чун гуфтем яке аз марҳилаҳои асосии низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ маҳсуб меёбад, шурӯъ аз 1 март то санаи 15 апрел идома меёбад ки довталабон метавонанд ки чун ба нуқтаҳои бақайдгирие ки мо болотар таъкид кардем метавонанд рафта аз қайд гузаранд. Чун имрӯз аллакай мо кормандони муваққатие ки дар нуқтаҳои бақайдгирӣ
ҳамчун ба қайдгиранда роҳбари ба қайдгиранда ба кор ҷалб мешаванд, аллакай омода шуда истоданд. чун дигар марҳила ки ба гуфтем марҳилаи асосии ба қайдгирӣ дорем ва марҳилаи аз нав ба қайдгирӣ дорем. марҳилаи аз нав ба қайдгирӣ бевосита барои он довталабоне пешбинӣ шудааст ки ихтисосро интихоб мекунанд, чун ҳангоми дар интихоб ихтисосро як камбудӣ мебинанд, нуқсон мебинанд. ин довталабоне ки ихтисосро иштибоҳан интихоб карданд ё ки хоҳиши таҳрир ё ки иваз намудани ихтисосшонро доранд, онҳо метавонанд ки аз санаи 16 апрел то санаи 30 апрел дар нуқтаи ба қайдгирии асосие ки онҳо аз қайд гузаштанд ихтисосшонро чукур таҳрир кунанд. ҳамчунин марҳилаи иловагӣ ба қайдгирӣ дорем ки аз санаи 10 июн то санаи 30 июн танҳо дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. он довталабоне ки дар марҳилаи асосӣ ба қайдгирӣ аз қайд гузашта наметавонанд, имкон доранд ки дар марҳилаи ба қайдгирии иловагӣ ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад рафта аз қайд гузаранд. инчунин он нафароне ки хоҳиши таҳрир намудани ихтисосҳояшонро доранд, дар ин баробар метавонанд ки аз санаи 10 то санаи 30 июн дар шаҳри Душанбе аз қайд гузаранд. ва марҳилаҳои баъдии низоми имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ чун марҳилаи ба қайдгирӣ ба анҷом мерасад, мо раванди омода намудани даъватнома, расонидани даъватнома ба довталабон оғоз мегардад. чун мо медонем ки довталабони мо дар рӯзи имтиҳон дар асоси даъватнома ба маркази имтиҳонӣ ҳозир мешаванд. ва марҳилаи додани даъватнома ё ки расондани даъватномаҳо нимаи дуюми моҳи май ва оғози то 10 июна ба довталабон расонда мешавад. ва дар даъватномаи довталаб ишора мешавад ки довталаб аз кадом фан ва дар кадом маркази имтиҳон месупорад ва ҳамчунин дар он ҷо ёддошт низ ишора мешавад ки довталаб ҳамроҳи худ ба маркази имтиҳонӣ бо кадом маводҳо ҳозир шавад. боиси зикр аст ки имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ ки имтиҳонҳо гуфтем имсол аз як тағйироти ҷиддие ки имсол дар низоми имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ гардид, ин ҳам бошад кам намудани фанҳои имтиҳонӣ ё ки шумораи имтиҳонҳо. мо солҳои қаблӣ 2 имтиҳон буд. соли ҷорӣ низоми имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ такмил дода шуда аз 2 имтиҳон ба 1 имтиҳон, яъне як имтиҳони қисми А оварда расонида шуд ки довталабоне ки вобаста ба гурӯҳи ихтисосҳояшон комбинатсияи ихтисосҳоро интихоб намуданд, вобаста аз кластер ё гурӯҳи ихтисосҳояшон дар доираи 4 субтест имтиҳон месупоранд. ва агар довталабони гурӯҳи ихтисосҳои якум аз фани забони тоҷикӣ, математика, физика ва химия, довталабони гурӯҳи ихтисосҳои дуюм бошанд аз фани математика, география, аз фани забони тоҷикӣ, математика, география ва забони хориҷӣ. инчунин гурӯҳи довталабони сеюм аз фани забони тоҷикӣ, аз фани забон адабиёт, таърих ва забони хориҷӣ. гурӯҳи ихтисосҳои чорум мо гурӯҳи ихтисосҳои чорум ҷомеашиносӣ ва ҳуқуқ гуфтем аз фани забони тоҷикӣ, ҳуқуқи инсон, таърих ва фани забони хориҷӣ имтиҳон месупоранд. барои гурӯҳи довталабони панҷум тиб, биология ва варзиш фани забони тоҷикӣ, химия, биология ва физика пешбинӣ шудааст. ин довталабон танҳо як рӯз имтиҳон месупоранд ва имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ аз рӯзи 1 июл то санаи 7 июл баргузор мегардад. дар соли ҷорӣ дар шаҳру ноҳияҳои дар шаҳри Хуҷанд, дар шаҳри Кони Будом, шаҳри Истаравшан, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва ҳамчунин шаҳри Панҷакен марказҳои имтиҳонӣ таъсис дода мешавад ва довталабон метавонанд ки ба ин марказҳои имтиҳон ки дар даъватномашон ишора мешавад рафта аз қайд гузаранд. он довталабоне гуфтем баъди озмуни тақсимот ба ин ё масъаи таҳсилоти миёна ва олии касбӣ тақсимот мешаванд, яъне ки аз рӯи комбинатсияи ихтисосҳои интихоб кардашон тақсим мешаванд. онҳо аз санаи 24 то аз санаи 24 июл то санаи 5 август ҳатман бояд ки ба масъаи таҳсилоти ба муассиса ки онҳо дохил шуданд рафта ҳуҷҷатҳои хешро супоранд. ва
چون روند حجتسپاری به انجام میرسد، یک مرحله دیگر آزمون تقسیمات تکراری آغاز میگردد که از سنه 10 август تا سنه 13 август به نقشه گرفته شده است که داوطلبانی که نتیجه امتحان یعنی که خالهای گزارش را به دست می آورند و از روی یگان انتخابی کردهشان نمیگذارند، آنها امکان دارند که در مرحله تقسیمات تکراری اشتراک کنند و از قید گذرند و نتیجه امتحان آزمون تقسیمات تکراری سنه 17 август اعلام می شود که داوطلبان از سنه از 17 август تا سنه 24 ایول حتما باید به مؤسسه که اون داخل می شوند رفته حجت‌های خیش را سپارند. تشکر زیاد و بیننده های عزیز، ادامه برنامه شما دیار است و امید میکنیم که از این صحبتی که امروز ما داریم اونهایی که داوطلب هستند برای خود معلومات های ضروری رو دریافت میکنند و در سخنان خود شما قید کردید که سال جاری داوطلبان از روی یک قسم یعنی قسم A امتحان میسپارند و در برابر این باز چی نوآوری ها و باز چی ویژگی ها است که باید داوطلبان از آن آگاهی داشته باشند؟ یعنی که سال جاری در برابر اونی که گفتیم امتحان های داخل شوی از 2 قسم به 1 قسم پایین آورده شد و همچنین سوب تست ها که از در دایره 6 سوب تست بود به 4 سوب تست پایین آورده شد. اینها نوآوری های یکی از نوگانی های اساسی در نظام سال جاری می باشد. اینچنین سال جاری داوطلبان و که گروه اختصاص های را انتخاب می نمایند و اون امتحان ایجادی مهارت دارد و اینها نیز یک سبکی آورده شد که این داوطلبانی که این اختصاص‌ها را انتخاب میکنند آنها باید که از امتحان قسم A 2 سوب تستی که برای آنها پیش بینی شده است میسپارند و همچنین 2 سوب تست دیگری که در کتابچه تستی آنها است سپردن آن برای آنها اختیاری است. در حالتی با اختصاصی پیش بینی شده آنها اگر داخل نشوند آنها امکان دارند که در تقسیمات تکراری اشتراک نموده وابسته به نمون اختصاص هایی که همچون جای های خالی پیشنهاد می شود انتخاب نموده اشتراک نمایند. این یک برتری به اون گروه داوطلبانی که اختصاص های ایجادی اختصاص های مهارت و ایجاد داشته را انتخاب نموده به اینها داده میشه. همچنین ما بالاتر تاکید نمودیم یا که ذکر نمودیم که سنه های برگزاری یا که سنه های اعلان نتیجه امتحان، آزمون تقسیمات و سنه آزمون تقسیمات آزمون برای تقسیمات تکراری گفتیم اینها نیز یک چی هستند روزهایش تغییر یافتند. اینها تغییرات های اساسی می باشند که در نظام امتحان های مرکز عمده داخل شده در سال 2020 جاری گردیدند. تشکر زیاد. عموما میگفتید که کیها میتوانند حجت سپارند و کمی درباره امتیازها میگفتید که به چگونه داوطلبان امتیاز داده می شود؟ خب تشکر زیاد. همه اون شهروندان جمهوری تاجیکستان که قانونگذاری به آنها اجازت میدهد آنها امکان اشتراک نمودن در مرحله های به نظام امتحان های مرکز عمده داخل شوی را دارند. از جمله خط کنندگان مؤسسات تحصیلاتی میانه عمومی و اون نفرانی که سالهای قبلی دانشگاه ها را مکتب های میانه یا که مؤسسات تحصیلاتی میانه عمومی را ختم نمودند لیسه های کسب خدمتی یا که کالج را ختم کنند آنها نیز امکان دارند که در این نظام اشتراک کنند. البته یک مانعی ها هستند برای آن داوطلبانی که البته به مؤسسات تحصیلاتی عالی داخل می شوند در شعبه های روزانه. خب وابسته به امتیازها همین را باید قید نمود که مرکز ملی تستی نیز به یک چند گروه داوطلبان امتیازها را پیش بینی نموده است و البته ما این رو در بعضی موارد به 2 گروه جدا میکنیم. بعضی موارد ما عموما میگوییم که 9 نمود امتیازها هستند. خیر اگر ما وابسته به گروه داوطلبان جدا کنیم 3 نمود امتیازها ما به اون گروه داوطلبان پیش بینی شده است که آنها نیازمند هستند احتیاجمند هستند که حتی گروه احتیاجمندی داوطلبان است یعنی که اینها نفرانی هستند که یتیمان کول هستند داوطلبان چی هستند با امر تقدیر یعنی که پدر مادرشون در قید حیات نیستند اینها بعدی خالی گزارش را صاحب شدن 150 بل امتیازی پیش بینی شده است. همچنین معیوبان گروه یکم و دوم اینها نیز میتونن که با اینها نیز 150 بل امتیازی پیش بینی شده است و فرزندان خدمتچیان حربی که
ҳангоми иҷрои уҳдадориҳои ҳарбӣ ҳалок гардиданд ё ин ки захм бардоштанд ва ин захмбардорӣ онҳо боиси ҳалок гардидани онҳо гардид ба инҳо низ 100 балл имтиёз дода шудааст. ташаккури зиёд бинандаҳои азиз, идомаи барномаи шоми диёр аст ва бори дигар хотиррасон мекунем ки Неъматов Ромиш ҳастанд, корманди бахши минтақавии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Сод ки бобати имтиҳонҳои марказояндаи дохилишавӣ дар соли 2020 муҷаҳ суҳбат дорем ва барои довталабоне ки ин лаҳза умро тамошо доранд фикр мекунам ки ин суҳбат як суҳбати муфид аст. ба ман мегуфтед ки чӣ гуна хизматрасонӣ аст ки довталабон метавонанд аз онҳо истифода баранд? албатта дуруст таъкид намудед. Имрӯз маркази миллии тестии ҷиҳати ҳамон самаранок истифода намудани вақт барои довталабон дар сомонаи маркази миллии тестӣ якчанд намуди хизматрасониҳоро роҳандозӣ намудааст. Ин хизматрасонӣ гуфтем як хизматрасонии худробисанҷ дорем мо ва худробисанҷ як хизматрасонӣ аст ки ҳамон китобчаҳои тестӣ ки инҷо ҳаст, ин китобчаҳои тестӣ, ин саволу масъалаҳои тестӣ дар сомонаи тестӣ ҳамчун барнома ҷой карда шудааст ва довталабон вақте ки вориди ин хизматрасонӣ мешаванд метавонанд ки инро самаранок истифода кунанд ва он барнома бисёр як барномаи ҷолиб аст ва довталаб ҳангоми вориди он барнома гардидан саволу вақте кор мекунад дар он ҷо аллакай вақте ки дар рӯзи имтиҳон мешавад, вақти рӯзи имтиҳон дар барнома гузошта шудааст, аллакай вақте довталаб вақти муқаррар шуда агар савола кор карда натавонад барнома маҳкам мешавад ва натиҷаи имтиҳон эълон карда ва довталаб нишон дода мешавад. ҳамчунин ҷавобҳои нодуруст онҷо ишора мешавад ки кадом ҷавобро дуруст кор кард, кадомашро нодуруст кор кард ва гумон мекунам ки ин ба манфиати худи довталаб мешавад. албатта ин китобчаи тестӣ ё ки маҷмӯаи саволу масъалаҳои тест ки мо барои шиносоӣ ё ки барои аз худ кардан ба хаткунандагон пешниҳод намудем, ин маҳдуд аст ва ин китобчаҳои тестӣ гуфтем шояд ки 40% умуман 40% ҳамон саволу масъалаҳои тестие ки дар китобчаҳои тестӣ ҳастанд, инҳо рӯзи имтиҳон 40% инҳо барои довталаб меояд. лекин ҳангоми истифода намуда инҳо маҳдуд ҳастанд. ҳангоми 2-3 маротиба хондани китобчаҳои тестӣ аллакай шояд ки довталаб пурра аз худ кунад, лекин чун хизматрасонии худро бисанҷро довталаб истифода мекунад, аллакай саволҳои он генератсия, яъне ки тағйир қисман тағйир меёбад ва маротибаи аввал аллакай савол 100% агар вай бошад, аллакай 20% саволҳо тағйир меёбад. хулоса ин имкон медиҳад ки довталаб васеътар доираи фарогирии саволҳои тестиаш васеътар бошад ва ин ба манфиати худи довталаб мешавад. ва як хизматрасонӣ дорем ва ин пешномнависӣ аст ки аллакай гумон мекунам аз ҳафтаи оянда шурӯъ мешавад, фаъол мешавад. ин пешномнависӣ барои аз қайд гузаштани довталаб аст ки довталаб метавонад ки дар хонаи худ ё ки муассисаи таълиме ки онҷо таҳсил мекунад, дар кӯча барои дилхоҳ ҷое ки барои ӯ қулай аст, мусоид аст, дар сомонаи маркази миллии тестӣ худро аз қайд гузаронад, ихтисосҳояшро интихоб намояд, пурра маълумотҳои худро ворид намуда аз қайд гузарад, қайди пешакӣ ва пешномнависӣ кунад. танҳо 2-3 чизҳои нозуке мемонад ки он ҳам бошад ҳамон расиди банк, инчунин изи ангушт ва чопи варақаи ба қайдгирӣ. барои оне ки мо изи ангушти довталаб ва сурати довталабро гирем, бояд ки довталаб ба нуқтаи ба қайдгирӣ ҳозир шавад ва рақами айдие ки он ҳангоми пешномнависӣ ба ӯ дода мешавад пешниҳод мекунад. дар фосилаи 2-3 дақиқа корманди нуқтаи ба қайдгирӣ барои аллакай варақаи ба қайдгирашро баъди гирифтани изи ангушту сурати довталаб варақаи ба қайдгирашро барои ӯ пешниҳод мекунад. ин чиз навоварӣ аст дар соли ҷорӣ ва довталабон метавонанд ки бо ин роҳ ҳам вақти худро сарфа кунанд ва ҳам вақти кормандони марказро, яъне ки қисман метавонанд ки мустақилона ин амалро иҷро кунанд тавассути хизматрасоние ки ҷорӣ шудааст ҷониби маркази миллии тестӣ. бояд зикр намуд ки имрӯз 35 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва 66 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ ба низоми имтиҳонҳои марказондаи дохилшавии маркази миллии тестӣ шомил шуда ҳастанд ва инҳо аз рӯи 800 ихтисос мутахассисонро омода мекунанд. он довталабоне ки довталабон имкон доранд ки ҳангоми интихоби ихтисосҳо то 12 комбинатсияи ихтисосҳоро
вобаста ба хоҳиши худашон интихоб кунанд, яъне ки ба давталаб имкон дода мешавад ки аз рӯи як гурӯҳи ихтисосҳо, яъне ки аз 1 то 12 комбинатсияи ихтисосҳоро интихоб кунанд. соли ҳафтум аст ки низом роҳандозӣ мешавад ва умуман давоми ҳамин солҳо дар таҷриба чӣ мушкилиҳо буд ки давталабон бештар ба он душор меомаданд ва шумо бо истифода аз фурсати муносиб онҳоро ёдовар шавед ки то минбаъд давталабон ба чунин мушкилиҳо роҳ надиҳанд ба чунин масъалаҳо. Ташаккури зиёд. яъне ки мушкилиҳои асосие ки пешрӯи мо дар солҳои қаблӣ буданд, ин интихоби нодурусти касб ва ихтисос ҳастанд ки боиси баъди тақсимоти такрорӣ, баъди тақсимот онҳо норизогир мекунанд. Дигар масъалае ки чӣ ҳастанд, нодуруст ҷобаҷо гузоштани ихтисосҳо, яъне ки пай дар пай гузориашро низ бояд ки дуруст дар кунанд. Ҳамчунин телефонҳое ки ҳангоми ба қайдгирӣ пешниҳод мекунанд, баъзан телефонҳоеро ба кормандои мо пешниҳод мекунанд ки телефонҳо фаъол нестанд. Барои оне ки ин телефонҳо, чун мо ҳатман ишора мекунем ки ҳангоми аз қайд гузаштан он телефонҳоеро нишон диҳанд ки он телефонҳо фаъол бошанд, тое ки ҳам барои давталаб ва ҳам барои кормандои марказ дар оянда боиси мушкилӣ нашавад. Чун барои мо ягон масъала лозим мешавад, мо бевосита ба ҳар як давталаб тамос мегирем, ё ин ки намун SMS паёмаке ки 3 намуди SMS паёмак вобаста ба омода шудани даъватнома, натиҷаи имтиҳонҳо ва ҳамчунин озмуни тақсимотро мо барои давталаб тариқи SMS равон мекунем. Чун телефон фаъол нест, SMS барои давталаб дастрас намешавад. ин низ боиси чӣ мешавад? Мушкилии худи давталаб мешавад, ҳам ба корманди марказ. ҳамчунин самаранок истифода накардани кабинети инфиродӣ ки мо гуфтем ки давталабон кабинетҳои инфиродии худашонро самаранок истифода намекунанд. Чун яке аз мо принсипҳои Маркази Миллии Тестӣ ки болотар ишора намудем, шаффофияту адолату дастрасии баробар ки ҳаст гуфтем, ифода амалан яке аз гуфтем принсипҳои Маркази Миллии Тестӣ ки шаффофияти онро нишон медиҳад, дар истифодаи дурусти кабинети инфиродии давталаб мебошад, зеро ки тамоми масоиле ки вобаста ба низоми имтиҳонҳои марказондаи дохилшавие ки ба давталаб тааллуқ дорад, дар кабинети инфиродии давталаб аз рӯзи ба қайд гирифтани давталаб дар он ҷо гузошта мешавад, сар карда аз маълумотҳои инфиродӣ, рӯйхати ихтисосҳои интихоб намудааш, даъватномааш, макони имтиҳонсупориаш, ҳамчунин холҳои ба даст овардааш, баллҳои гирифтааш ҳамаш дар кабинети инфиродии давталаб нишон дода мешавад. Барои оне ки давталаб ба пуррагӣ дарк кунад, ӯ бояд кабинети инфиродиашро истифода кунад. Ва чизи дигаре ки бояд ман ба ҳам як давталаб ва падару модари онҳо хоҳиш мекунем, ин истифодаи хизматрасонии пешномнависӣ аст. Бояд ки давталабон аллакай хизматрасонӣ ё худ пешномнависие ки ҷиҳати осон шудани ҳам кори давталаб, ҳам кори кормандони нуқтаҳои ба қайдгирӣ истифода кунанд, боиси осонии кори кормандони нуқтаи ба қайдгирӣ ва давталаб мешавад. Ин аз қайди пешакӣ ё ки аз пешномнависӣ гузаштани давталабон мебошад. ташаккури зиёд ва фикр мекунам ки мо дар ин барнома тавонистем ки роҷи ба хеле мавзӯъҳо ва масъалаҳо ҳарф зада бошем ва шумо пешниҳод кардед он чизҳое ки бояд давталабон дониста бошанд ва ман дар сурати пайдо гаштани саволу масъалаҳо давталабон бояд ба куҷо муроҷиат кунанд? Оё рақамҳо ҳаст ё ки ягон маркази иттилоотӣ? Хуб, вобаста ба саволу масъалаҳое ки пешрои давталабон ё ки иштиёқмандони имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ мешавад, мо метавонем ки дар сомонаи Маркази Миллии Тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Торкистон рақамҳои боварӣ ҳаст. Инчунин дар паси ҳамаи китобҳои роҳнамои давталаб ки ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дастрас гардидаанд, рақамҳои бахши минтақавӣ ва Маркази Миллии Тестӣ кормандони асосӣ гузошта шудааст. Метавонанд ки аз он истифода намоянд, бе мамонеат метавонанд ки саволҳои худро аз он ҷо ҷавоб диҳанд. ташаккури зиёд ва бинандаҳои азиз, барномаи шумидиёр буд ва дар меҳмонии барнома қарор дошта Неъматов Ромиш, корманди бахши минтақавии Маркази Миллии Тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд. ва зимни ин барнома мо роҷи ба имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ дар соли 2020 ва атрофи ин мавзӯъ ҳарф задем
و امید میکنم که این برنامه برای آنهایی که سال جاری توسط نظام حجت سپردن هستند یک برنامه مفید است و میتوانند که از این برنامه برای خود معلومات های ضروری رو دریافت کرده باشند و همچنین توسط سامانه مرکزی ملی تستی و رقم های باوری میتوانند که با سوال و پرسش های خود پاسخ گرفته باشند و تا برنامه های آینده تنسیت خانه آباد باشید.